бори нав омад. духтаро нигоҳ кунед, пастелни билёи эронӣ тамошобино. ҳар вақт ма шумода чихолоша нишон медодам. ина марҳамат пастелни билёи як одама ду одама омадагай кадом намудуш дар корайтона марҳамат рақамашон дар рӯи экран ҳастай. нависен нарх дигар ҳамаша бо качихчон ҳамсӯҳбат шавен аниқ кунен. духтаро дастафка доран хоҳен биёен аз наздик бинен яке ба дараҷаш сифатош зур будай. духтаро марҳамат ина ирански мепурсиден марҳамат пастелниёшам омадай. бозори вая иҷа автовокзала ҳами хиди ҳами бинои автовокзал аст ку бинои Азиян Экспресс дуюм ошёна даян тамошобино. ина мағозаи покривал шоп марҳамат рақамошон ҳаст. хоҳен чӣ холи қолин мегирен, хоҳен дарошка мегирен, хоҳен ина пастелни билёям шумода оригиналои иранскира овардиян. биёен бинен харидорӣ кунен. ай ҳами дарошкачо ҳами қахшро харидорӣ карда истиян. духтаро нигоҳ кунен. ина бозам каседа нарасида буд. духтаро биёен чанд расветкаи фасони дигааш омадай иранския. нигоҳ кунен чихе калонаки хуш рувакай. нархошон ҳамагӣ 220 сомонай. ина нигоҳ кунен сафед дора, зард дора, кабуд дора, сирх дора. хулоса чанд расветка, 4 расветка дорада. бинависен шона дастафкатон бикунан ё ки биёен беҳтарин сифатай мисол сабукакай метавонен ки ҳами стиралкада ба ҳазур бушувен ҳеч нашава. автовокзал Азиян Экспресс дуюм ошёна даян. ина покривал шоп. духтаро биёен иҷада пастелни билёи иранскиам омадагиай. халату ҳама чӣ доранд бо пастелни билёи иранскию туркирам овардагиан. биёен бо хаяи наздикитон бинен. боварӣ дорум ки маъқултон мешава. хеле гуфтум агар натонистен омада бинависен дастафкатон кунанд. нигоҳ кунед духтарако 250 сомон. ина ҳамагӣ 250 сомон. анам хел дарошкои калонуш ай 220 майдатараш ҳастай. ина бо калонош омадай 250 сомонӣ. цвети тёмни гуфта буден духтарако. ина ранги тёмнишам омадай. кругли беҳад хушрувакай намечиртай сиси намешава. болои нами кафилда болои мисол паркетда ба ҳазур дарошка бар ин метавонен истифода барен. бори эрон якм сорт якм даст хоҳен обтоӣ мегирен хоҳен дона марҳамат автовокзал Азиян Экспресс дуюм ошёна. ина биёен бинен харидорӣ кунен. духтаро ҷа тамоми намуди чихоло ҳастай барои қолинои калон майда хулос кадом размере дар корайтона нависен. чихолои болои қолин тамошобино оригинали эронуш тамошобино ҳозимаш мода нишон метам. нигоҳ кунед инами ду тарафае ҳами тарафша мепартоянд ба ҳазур ҳам тарафи дигарша. ду намуд узори фасони хушрӯ дора. тёмни мехостанд бисёриё марҳамат гилои тёмниш 4 ба 3 акция шидагай 450 сомон. тоза якм сортош ай духтаро. ина марҳамат бори якм даст хичон примой аз ирон меёранд. марҳамат дар кортон боша обтовиам метиян. хоҳен ина донада биёен 450 сомонӣ кардаган. аз наздик бинен харидорӣ кунен. хоҳен духтарако дастафкаям доранд. нигоҳ кунен да иҷада нусхаҳои евростилам ҳастай. чихол барои болои мисол дивану креслоотонам ҳастай тамошобино. мана нигоҳ кунен сафедо светли бисёриё мепурсанд. ина светлиёшам ҳастай. беҳад гулош бисёраям чихолои қолина. ина кадом размер дар корайтона то 6-7 метрара ино доранд размер. нависен шуна дастафкатон кунам бо нархи дастрас. автовокзал Азиян Экспресс дуюм ошёна мағозаи покривал шоп магазин надоштан нав кушодаги ина касе ки мехост омада бина биёен духтарако аз пеш ба ҳазур кушода бинен ама тарафа ҳам размерош хушрӯ ҳам сифаташ беҳтарин ино ҳеч намешаванд шушта истифода мебарен. ира бинен духтарако чихе хушрӯ гули новинкаи хайтаг омадай. ина марҳамат имедонен чиай чихоли қолинай ду тарафа хича то қаям истифода барен мешава. стилша бинен чихе фасонак. нархиш 380 сомона 380 сомон 380 сомон. марҳамат кас седа дар кора метавонен ина ду тарафа истифодаш барен беҳад хушрӯчаи гили новинка. и бор то ҳол набуд ира навор надоштам. ина марҳамат бори новинкашон омадагиай. биёен ай пеш бинен духтарако ё нависен дастафкатон бикунанд. автовокзал ҳози магазин кушодаган даётон боша бисёр навор мегирифту мепурсиден ки куҷо бирем бинем. ина духтаро магазиншона кушодаган. аз наздик биёен инами чихолои қолина тамошо кунен интихоб кунен харидорӣ кунен. 380 сомон размери 3 ба 3. автовокзал дуюм ошёна Азиян Экспресс мағозаи покривал шоп марҳамат биёен.
ва духтарако нигоҳ кунен и қагли хушро омадай марҳамат и чӣ холи қолинай тамошобино ина марҳамат метавонен харидорӣ кунен бори эрон якм сорту якм даст бора хичон мебиёранд ду тарафа и тарафаш светлай оз тарафи дигарша нишон метим чомняйд дар кортон боша интихоб кунен дастафкатон кунанд медонен чанд сумай 2 ба 4 размераш нархаш 380 боша 380 сомон айбана стирал кардам мешвен ҳичи намешава сабукак хушрӯ сифати беҳтарин духтарако оз ман тарафи дигарша гардонум як боракак и узоршам биненда мана и тарафаш тёмнияй фасони ба ду тарафа нами якта мегирен чанд сол истифода мебарен ҳичи намешава хулоса автовокзал да яъни магазина навк шудагиан духтарако автовокзал азиан экспресс дуюм ошёна мағозаи покривал шоп доставка доранд и покривал шоп да бинен духтаро чӣ пастели билёи фасон омадай нигоҳ кунен и тамоман материалаш дига хелае ира бинен акция кати рафтестай и медонен ҳозир нархаш 150 сомон 150 сомон шудагай ду одамая духтарако материалаш намедонам муслина чӣ хеле анам хеле материалои фасонакай ку мешуви чӣ намешава анам хеле ай хулоса каседа дар корай ду одамаи калони фасон 150 сомонӣ туфаям барен туфаи беҳтарин мешава барои хутонам бигирен шушта истифода мебарен ҳичи намешава духтарако марамат ҳамагӣ 150 сомон шумо бо глоша бинен духтарако агар наворда хушрӯ надида бошед нависен расмоша мепартоянд баъд бо як модели дига дора духтаро ози у моделшам акция кардагиан ва ёш пеш 200 чанд буд ози чанд сум шист ози чанд шудагае 180 сомон ина марҳамат нигоҳ кунед ира бинен харидорош раҳдай 180 сомон або иш дига хебудаян духтаро нигоҳ кунед ина 220 сомон будай озир 180 сомони бори гуанҷуай марҳамат автовокзал бинои азиан экспресс тамошо бинед дуюм ошёна покривал шоп шумо медонистен ин магазина ман навор гирифта будум навк шудагиан ина марҳамат боз ҳам пастелни билёям овардагиян гило беҳад гилои бисёрай интихоб зиёда шумо нависен расмошона бо якта ба якта мепартоянд тамошо карда интихоб кунед калонай нигоҳ кунед духтаро чизе ки бисёри бад пурсида буден апа нархша гап занен нишонтен навор ина марҳамат телефон пурсида буден духтаро як нуқтаи савдоро тавсиятон метим нигоҳ кунед телефоношон аз 150 сомон ай бо арзон мешава аз 150 сомон сар мешава нигоҳ кунеда тамоми намуд самсунг мегирен нокио мегирен чӣ намуд телефоне дар корайтона ина марҳамат нархош ина самсунго 500 сомашам аст 1200 чанд сомашам аст хулоса ҳар он нархи ҳастай боз ҳам арзон мешава марҳамат касе дар кора дастафкат доранд интихоб кунен дастафкатон мекунанд инчунин тамошобино нигоҳ кунед духиёи граммаки оригинал дар кортон боша нигоҳ кунед ҳама намуди духиёи граммаки оригинал качественӣ гарантияш кати дар анами нуқтаи савдо пешниҳод шудагиай дастафка тамоми намудуш ҳастай суроға автовокзал азиан экспресс якм ошёна 25 магазини якай сорбон гӯя нишонтон метиҳанд мана марҳамат нигоҳ куненда иҷада освежителям ҳастай барои мошин барои хона баъд ана духиёи фирмини дубай айку онамо хаятиву дигару дигар чанд духиёи фасоне ки 180-250 сомай иҷада 140 сомонай дастафкаш катия дастафкаш ройгонай духтаро 140 сомон ина ино диден 50 сомон кадомеша мегирен калоношай диден духтаро ира 150 миллиграммашай 50 сомоне марҳамат тамошобино беҳадам духиёш ҳамаш оригиналай духтаро интихоб кунен дастафка ройгон 140 сомонда бурда дар хонатон метиҳанд хулоса телефон мегирен манахе духиёи граммаки мегирен ҳатто соатҳои брендовиам доранд нигоҳ кунен ва муск бисёр мепурсанд мускоям ҳастай и соатҳоро бинен занона мардона тамоми намуди соатам буда и тарафда бо телефонои фасон доштиян тамошобино марҳамат чӣ хеле гуфтум ина айфонои кнопкагӣ касе мепурсид инам ҷада ҳастай ман рақамошонам мемонум чӣ намуд телефоне дар корайтона бо нархи арзон духияи телефонои соатай ина биёен аз наздик бинен аз номи канали мо гап занен бо ягон сум скидкатон мекунанд марҳамат муроҷиат кунед як хушхабартон дорум тамошобинони азиз марҳамат дар автовокзал азиан экспресс да магазин шуда шудагиайку магазини покривало борои эрон
медонед барои кушодашавии магазиншон ино аксия доранд. Инами як моҳ шумо шанс доред ки биёен ягончи харид кунен, рақамои телефонтонам мегиранд. Ана ки харид ки карден духтаро баъд аз як моҳ ҷамъбасти бозишон мешава. Агар бурд карден 3 нафарда туҳфа метиҳанд. Шояд ки шумо бурд мекунен духтаро, ҳам миёен харид мекунен бо нархи дастрас, ҳам вақте бурд карден метавонен биёен ҳами чизе маъқулайтона аз анами магазин бепул туҳфа мегирен. Хулосаи шанса аз даст натиҳен. Ина ҳам бренд покрывалои фасон, пастелои хушрӯ бо нархи дастрас харидорӣ кунен, ҳам иштирокчии анами хел озмун шавен. Аксияи беҳтарин барои анамин муштариёшон пешниҳод кардагиянд. Автовокзал димошёна азиян экспресс. Нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯвай. Арзонаи ҳози аксия эълон кардагиянд дар анамин борошонам арзон будагиё боз ҳам арзонтар шид. Нигоҳ кунен чӣ хел буракҳои фасон омадагиай. Ҳамаш чихолои қолин.